чуне ки ба ҳамагон маълум аст аллакай охири зимистон моҳи феврал аст, чуне ки мебинем ҳама барф борида истодааст. албатта аз ҷиҳати нуқтаи илмӣ гӯем дар соҳаи кишоварзӣ ин барф хеле ҳам муҳим аст, чунки агар назар ба дигар солҳо гирем дар ин сол аллакай бедоршавии дарахтон мевадиҳад то як дараҷаи ба ақиб партофта шудааст. агар мо муқоиса ба солҳои гузашта кунем, айнан дар соли 2021 дар моҳи феврал 26 феврал барф борида буд ки ҳарорати ҳаво аз 3 то 5 дараҷаро ташкил мекард ва гашта ин моҳи март, яъне 14 март барф борида ҳамун соли 2021 дар ҳамун шабу рӯз аллакай зардолӯе ки пешпазак буданд, бодомҳои пешпазак аллакай гул карда буданд ки аз ҳарорати ҳавое ки ҳарорат манфӣ буданд, баъзе мухчиҳои онҳо, мухчиҳои нашви онҳо аз сармо осеб дида ҳосилноки онҳо паст yoki тамоман ҳосил надоданд. агар муқоиса ба ин сол кунем, дар ин сол аллакай дарахтон меводиҳанда аллакай дар ҳолати оромӣ ҳастанд, пурра дар даври оромӣ ҳастанд ва баъзан дарахтони зардолӯе ки пешпаз ҳастанд аллакай кам вараҳам карда ҳастанд ки аллакай ин барфе ки ҳаст, ҳарорати манфие ки ҳастад ба ҳосилнокии онҳо зарар намеорад. дигар манфиати барф дар он аст ки вақте ки нуриҳои минералию органикӣ ки ба хок ворид карда шудааст, айнан онҳо дар якҷоягӣ бо об ҳал мешаванд, дар намнокӣ бояд ки онҳо ҳал шаванд. дар баъзе ҳолатҳо ҳаст ки боронҳои пуршидат мебуранд ё ки мо обмонии захиравӣ мегузаронем, вақте ки суръати обмонии захиравӣ тез мегузарад ё ки боронҳои пуршидат мегузарад, аллакай то як сатҳи чуқурӣ на он қадар чуқур, яъне 12-15 сантиметр нам мегирад халос. дар ин ҳолат вақте ки барф меборад дар ин муддат, яъне намнокӣ то як ҳадди дар кори ҳатто то 40-50 сантиметр метавонад ки чуқури намнокиро таъмин намояд. дар ин ҳолат вақте ки нуриҳои органикӣ, минералӣ ки мо дар давраи тирамоҳу аллакай баъзе фурсат ёфт нашуд, мо дар моҳи феврал додем, дар моҳи охири март дода мешавад, аллакай бо анами намнокӣ ки ҳастад метавонад ки онҳо ҳал шаванд, яъне пурра дарахт метавонад онро ба худ гирад, ҷабида гирад. ва дигар манфиати ин дар он аст ки то як дараҷаи бедоршавии дарахтонро ба ақиб мепартояд. метавонад агар аз хунукиҳое ки баргардандае ки ҳастанд дар пеш, метавонанд аз онҳо дарахтони мевадиҳанда осеб динанд, аз он ҷумла дарахтони мевадиҳандаи донакдор ба монанди зардолу, бодом, олуча ва дигар дарахтоне ки барвақт гулкунанда ҳастанд, метавонанд ки аз ҳамин хунукиҳое ки бармегарданд беосеб монанд. ба ҳамин хотир ва агар ҳарорат манфӣ шавад, метавонад баъзе заминҳои байни боғ агар ҷуфт кардагӣ бошад, метавонад ки ҳашаротҳои зараррасонӣ ки дар байни боғ ҳастанд, метавонанд онҳо аз ҳамин хунукиҳои баргарданда ё ки ҳамин хунукиҳое ки шаб мешавад ё ки мегузарад, аз онҳо осеб дида несту нобуд гарданд. ва дигар манфиати ин хунукӣ дар он аст ки дар дарахтони мевадиҳанда албатта метавонанд анамун структураи хоки дар гирди атрофи ниҳолҳо ҳастанд, дарахтони мевадиҳанда ҳастанд, онҳо структурашон беҳтар гардад. яъне вақте ки хок аз сармо осеб мебинаду ба монанди қум резонак мешавад, анами структураи хок осеб мебинад, яъне структураш сабук мешавад. структураи хок сабук шудан дар ҳолат ташаккулёбии решаҳо, яъне нағз ташаккул меёбанд. ба ҳамин хотир ин хусусан дар заминҳои ламӣ мешавад. дар заминҳои ламӣ бо як хусусияти мусиби он дар он аст ки яъне бо намӣ таъмин мешавад, ҳатман бояд дар заминҳои ламӣ ҳатман бояд чораҳои намиғундорӣ ва тадбирҳои наминигаҳдорӣ албатта гузаронида шавад. яъне чораҳои намиғундорӣ чӣ хел чораҳо ҳастанд? чораҳое ҳастанд ки дар заминҳои ламӣ ки онҷо обёрӣ карда намешаванд ё ки шартан обёрӣ карда шаванда, ҳатман мо метавонем анамо ҷойборҳо кашида шавад, ҳатман ҷойборҳо ба самти анамо ниҳол равона карда шаванд, то ки вақте ки барф оҳиста оҳиста об мешавад, ҳатман бояд анамо намнокӣ ба гирди атрофи дарахт рафта, анамон дар ҳолати дар тобистон метавонад аз ин барф анами намнокӣ ки ҳозир меборад, дар оянда анами намнокӣ ба онҳо истифода баранд. агар аз дигар ҷиҳати нуқтаи илмӣ гӯрем, агар метавонад ҳатман анами барфе ки меборад аз як ҷиҳат моддаҳои аз он ҷумла нитрогенӣ дар таркибашон ҳастанд. боришоте ки аз ҳаво меборад, ҳам боришоти боронӣ бошад, ҳам барф бошад, дар таркибашон нуриҳои органикӣ ҳаст, нуриҳои нитрогенӣ мебошад. Нитрогенӣ мебошад ки барои рушду нумо, афзоиши ҳам дарахтон мевадиҳанда, ҳам дигар зироатҳои кишоварзӣ ин хеле муфид мебошад. аз ҳамин лиҳоз яъне ин барфи борида, боришоте ки меборад аз ҳаво, боришоти табиӣ, ҳатман назар ба он обҳое ки ҷоришаванда ҳатман манфиати хеле ҳам зиёд дорад. албатта аз ҷиҳати нуқтаи илмӣ агар гӯем, вақте ки барф меборад, ҳатман он
нақшае ки дар боғҳо ҳастанд, фарз кунед дар баъзе боғҳо нақшаҳои 8 ба 8 шинонда шудааст, 7 ба 7 шинонда шудааст. ҳатман бояд ки дар заминҳои лалмӣ бошад, дар заминҳои шартан обёришаванда бошад. Бояд ҳатман агар имконият фурсат бошад, агар барф бисёртар қабати болои барф бисёр шавад, ҳатман мо бояд ҳамин барфҳоро дар гирди атрофи дарахтон ҷамъ намуда, яъне дигар тадбирҳое ки ҷамъ кардани тадбирҳои намиғундорӣ, анами ҷамъ кардани барф дар гирди атрофи дарахтон мебошад. ҳатман бояд онҳо шиба карда шаванд, тарзи шиба кардани сум карда шаванд, чунки зичи онҳо сахт шавад. дар ҳолати зич будани барф, яъне барф оҳиста оҳиста об шуда то як чуқурии лозима, фарз кунед то чуқурии 60-80 сантиметр ҳатман метавонад онро бо намӣ таъмин кунанд. агар барф ғун карда набошаду барф дар ҳолати коки бошад, яъне суръати обшавии барф тез мегузарад. вақте ки суръати обшавии барф тез гузашт, ҳатман ба он ҷои даркорӣ рафта намерасад, фақат як қисми болои хок намнок мешаваду тамом. ба ҳамин хотир яъне тавсия дода мешавад ки дар заминҳои лалмӣ, дар заминҳои шартан обёришаванда ки обёришаванда бошад, ҳатман агар имконият бошаду фурсат бошад, баландии барф, яъне агар имконият диҳад, мо метавонем ки барфҳоро дар гирди атрофи дарахтон ҷамъ карда, ё ки агар имконият бошад, метавонем ки аз масоҳати танаи дарахт вобаста ба ҳаҷми дарахт аз 40 то 70 сантиметр чуқуриҳо канда, чуқуриҳои на он қадар чуқур ки ба решаи дарахт осеб нарасонад, барфро ба ҳамун чуқурӣ хобонда, яъне зер карда, сум карда хокро пӯшонем. ин як муддати то як дараҷаи обшавии онҳо дуру дароз мегузарад. ин хеле манфиатнок мебошад. ба ҳамин хотир тавсия дода мешавад ки дар заминҳои лалмӣ шартан обёришаванда ё ки обёришаванда бошад, ҷамъ кардани барф дар гирди атрофи дарахтон дар ин ҳолат хеле ҳам шарт ва зарур аст. яъне то як дараҷаи дигар давраи гулкунии онҳоро дуру дароз мекунад, метавонад ки онҳо дер гул кунанд. яъне дер гул кардани дарахтон ба он хусусият аст ки яъне ин аз хунукиҳои баргардандае ки мебошанд, аз ин хунукиҳо беосеб мебароянд. ба ҳамин хотир ҳатман бояд барфҳо ғун карда шавад, ҳам намнокӣ нигоҳ дошта мешавад, ҳам дергулкунии онҳо яъне таъмин карда мешавад. албатта вақте ки барф ғун карда мешавад дар гирди атрофи дарахтон, ҳатман мо бояд аз танаи дарахт, аз пояи дарахт бояд дар як масофаи муайян, вақте ки нигоҳ дошта шавад, вақте ки барф агар ба тани наздик ба тани пояи дарахт ҷамъ карда мешавад, дар ҳолати шабона ях кардаанд, вақте ки барф намнок аст, анамо пӯсти ки тунук аст дар гирди атрофи дарахт, ан пӯст осеб мебинад, баъзан манбаи пайдоиши касалиҳои замбурӯғӣ мегардад. ба ҳамин хотир ҳатман барфҳо вақте ки ғун карда мешавад, аз масофаи анамо танаи пояи дарахт бояд дар як масофаи муайян нигоҳ дошта шавад, чуно ки гуфтем, яъне дар масофаи аз 40 то 70-80 сантиметр вобаста ба ҳаҷму синни соли дарахтон ҳатман бояд онҳо сум карда шавад, зер карда шавад, яъне шиба карда шавад ки то он ки ба пояи дарахт яъне осеб нарасонад. дар ин барфе ки меборад ҳатман ҳарорат албатта озо мусбӣ мебошад. ин ба дигар зироатҳои кишоварзӣ, хусусан зироатҳое ки ба монанди картошка, сабзи, пиёз вақте ки дар зери хок ҳастанд, он осеб намерасонад. вақте ки агар ҳарорат манфӣ мешавад, то ҳарорати мисол 7-8 дараҷа, яъне қабати болои хок то 7-8 дараҷа агар ях кунад, дар он ҳолат метавонад ки ба дигар зироатҳо ба монанди картошка ё ки дигар зироатҳои киш карда шудаанд осеб расонад. хушбахтона ҳатто мувофиқи маълумоти обу-ҳавосанҷӣ аллакай ҳарорати он қадар хунукӣ пешгӯӣ карда нашудааст. яъне ин хай нишон медиҳад вобаста ба намон ҳароратсанҷӣ ва маълумоти обу-ҳавосанҷӣ, аллакай ҳарорат мусбӣ аст, метавонад ки ба дигар зироатҳои кишоварзӣ низ осеб нарасонад, хусусан дар анами минтақаҳои водии ҳисор. аз фурсат истифода бурда дар он заминҳо, дар минтақаҳое ки хусусан минтақаҳое ки ноҳияҳои кӯҳӣ ҳастанд, албатта мо метавонем ки яххобониро идома диҳем, чунки дар минтақаҳои ноҳияҳои кӯҳӣ ҳатман вақте ки боришоти барф зиёд аст, хунукӣ аз меъёр зиёд аст, метавонад ки яххоб гузаронида шавад. яххобонӣ як хусусияти дигар дорад ки вақте ки ҳарорат аз меъёр паст бошад, яъне манфӣ паст бошад, фарқ кунем аз 5-6 дараҷа паст бошад, манфӣ будан, яххобонӣ гузаронида намешавад, чунки дар ҳолати манфӣ будан об тез ях карда анамо решачҳое ки дар гирди атрофи дарахт ҳастанд, гирди атрофи анамо решачҳо ях карда аз нарасидани оксиген метавонад ки анамо решачҳо осеб бинанд. вақте ки ҳарорат камтар пасттар мешавад, фарз кунем манфӣ мисол 3 дараҷа 1 дараҷа мешавад, ҳатман яххоб мондан, гузаронидан ин ба манфиати кор мебошад. дар ҳолати яххоб мондан метавонад ки анамон читаре гуфтем ҳашаротҳои зараснок ки дар зери хок маскан гирифтанд, тухм гузоштанд, анамон тухми онҳо нӯс шавад ки худашон нест нобуд шаванд ва то як дараҷаи давраи гулкунии онҳоро ақӣ мепартояд, структураи хокро беҳтар мекунад ва давраи гулкунии онҳоро дер мегузаронад. барфи боридаи имрӯз ба дарахтон мевадианд ки аллакай дар ҳолати оромӣ ҳастанд, хеле манфиати зиёд дорад, бо об таъмин мекунад.
як чизи дигаро гуфтан лозим меояд ки яъне иловатан дарахтоне ки ороишӣ ҳастанд ба монанди сӯзанбаргҳо, яъне можжевилник, туя ё ки арчаҳое бошанд, ҳатман бояд вақте ки аз барф намнок ҳастанд, барфтар ҳастанд, аз таъсири барф онҳо метавонанд ки осеб бинанд, шикананд, яъне осеб ба ҳамин хотир яъне фақат як зарар дар он аст ки онҳо метавонанд ки шикананд. Ба ҳамин хотир бояд ҳатман вақте ки дар шоҳроҳҳо ҳастанд, дар даруни шаҳр ҳастанд, ҳатман бояд анами дарахтони сӯзанбарг аз барф афшонда тоза карда шаванд, ба хотире ки онҳо нашикананд, осеб набинанд. Албатта як чизи дигаро қайд кардан лозим аст ки вақте ҳарорати ҷумҳурии мо ки ҳарорат гарм аст нисбат ба дигар иқлимҳо, фарз кунед дар мамлакатҳое ки нисбатан хунуктар ҳастанд, вақте мамлакати федератсияи Русия мегирем, дар Сибир ҳатман дар он вақт барфи тар дида намешавад. Вақте ки ҳарорат аз меъёр паст аст, фарз кунем 10 дараҷа 12 дараҷа то 20 дараҷа хунукӣ ҳастад, ҳамин ҳолат ҳатман барфе ки меборад, барфа ҳатман барфи хушк аст. Барфи хушк аст. Дар иқлими мо ки иқлими мо хеле гарм аст, ҳатман боридани барфе ки яъне барфи хушк нест, барфи тар меборад. Ҳалон барфи тар аст. ин вобаста ба иқлим, ба шароити маҳал мебошад ки боридани барфи хушк, барфи тар. ҳатман вақте ки барфи тар меборад, ин албатта ба анами дарахтон як таъсираш дар он аст ки хусусан дар сӯзанбаргҳо тез мешиканад. Барфи тар меистад, дар шоху навдаҳо меистад. Агар барфи хушк бошад, он тез рехта ба замин. фарз кардем дар зимистон вақте ки ҳарорат паст мешавад, барфи хушк бориданаш ғайриимкон аст, чунки ҳарорат паст аст, хунук аст. Барфи хушк ба шоху навдаҳо, ба хусусан сӯзанбаргҳо таъсири манфӣ расонда наметавонад, чунки вақте ки дар шох намеистад, якбора ба замин мерезад. Ба ҳамин хотир қалака фасл гармии омада истодааст, ба наздики моҳи мард мешавад, ҳатман барфе ки меборад, барфи мо албатта тар аст. Ба ҳамин хотир фақат дар дарахтони сӯзанбарг, дар дарахтони оришӣ метавонад ки таъсири манфӣ расонад, аммо ба дарахтони мевадиҳанда ки аллакай дар ҳолати оромӣ ҳастанд, фақат таъсири мусбӣ мерасонаду тамом. Албатта иловатан гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки дар сӯзанбаргҳо чунон гуфтем барф афшонда мешавад, бояд тарзе афшонда шавад ки ҳатман ба шоху навдаҳои ҳамин сӯзанбаргҳо осеб нарасонад. Ба хотири он ки онҳо нашикананд, мо бояд ягон асбобҳое ё ки асбобҳоеро истифода бурдан ҳаст ки ҷорубҳое ҳастанд ки дароз ба ҳамон хотир ба ҳамон афшондан лозим аст ки ба шоху навдаҳо осеб нарасонад, ки то ки дар оянда ин мешавад. Албатта вақте ки шоху навдаҳои дарахтон мешиканад, ки дар вақти афшондан он метавонад аз як ҷаҳат манбаи пайдоиши анамон каселаҳои занбурғӣ шавад. Аз тарафи дигар яъне сифати дарахт, агар сӯзанбаргҳои ороишӣ бошад, ки дигар дарахтон бошад, сифаташон паст мешавад. Аммо дар дарахтони мевадиҳанда вақте ки барф меборад дар шоху навдаҳо, ҳатман бояд ин барфҳо афшонда нашавад, баръакс бояд нигоҳ дошта шавад, чунки вақте ки дар ҳолате ки ҳарорат манфӣ мешавад, дар ҳолати манфӣ шудан метавонад анами хунукӣ, анами барфе ки дар торе меборад, аз анами хунукӣ эмин нигоҳ дорад, анами мухчои ҳам нашвӣ бошад, ҳам мухчои генеративӣ бошад ки мевадиҳанда бошад, ҳатман анами барф метавонад ки анамро нигоҳ дорад то як дараҷае. Ва аз тарафи дигар вақте ки мо меафшонем, метавонад ки барф агар ях карда бошад дар пӯсти дарахт, метавонад ки ба пӯсти анамон дарахт яъне таъсири манфӣ расонаду манбаи пайдоиши баъзе касалиҳое ки манбаи сабаби хушшавӣ ё ки ба касалҳо гирифтор шудани анами дарахтон гардад. Вақте ки дарахтон ба шакл дароварда шуданд, албатта мо бояд онро ба назар гирем ки рӯзе ки дар вақти шаклдарорӣ, шохобрии дарахтон бояд ҳарорат аз 5-6 дараҷа гармӣ паст набошад. Вақте ки дар ҳолати хунукӣ ба шакл дароварда мешавад, ҳатман ин таъсири манфӣ дорад, чунки вақте ки бурида мешавад, анамон ҷои бурида намнокӣ зиёд аст, анамон ҷои бурида метавонад ки вақте ки ҳарорат манфӣ бошад, аз 3 ё 5 дараҷа хунук бошад, метавонад ки анамон ҷои буридаи мо осеб бинад, яъне оҳиста-оҳиста сиёҳ шуда, онса ба каселиҳо гирифтор мешавад, ки хушк шуда, то як дараҷаи хушк мешавад. ҳатман бояд дар вақти буридан ё ки шаклдиҳии дарахтон мевадиҳанда ҳарорати ҳаво ба инобат гирифта шавад. Вобаста ба минтақаҳо дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон, чунки иқлими мо гуногун мебошад, яъне дар вақти ҳарорат манфӣ будан аллакай 0 дараҷа ё ки 1 дараҷа хунукӣ будан, метавонад ки аллакай дарахтоне ки гулашон шукуфта ҳастанд, дар ҳарорати 1-2 дараҷа аллакай метавонад ки аз сармо осеб бинанд. Вақте ки мухча варам карда шудааст, метавонад ки дар ҳарорати манфии 2-3 дараҷа осеб бинанд. Вақте ки дарахтон пурра дар давраи оромӣ ҳастанд, онҳо метавонанд ки аз хунукиҳо то 10-12 дараҷа тоқат кунанду мутобиқ бошанд. Ба ҳамин хотир аллакай ки дарахтон дар минтақаи водии Исор ки дар давраи оромӣ ҳастанд, хунукие ки ҳарорат манфӣ шуданд, ба ин дарахтон ягон таъсири манфӣ намерасонад. дар минтақаҳое ки хусусан чута гуфтем дар минтақаҳои водигӣ, хусусан дар минтақаи водии Хатлон, фарз кардем
قبودیون قم سنگیر جلودی وقت حتما وقتی در این حالت میتونه علاکه ما بودیم درختانی میوه دهنده از اون جمله بادام یعنی زردالو بعضا نوع‌های شفتالو علاکه ورم کنی مخچه به نظر میرسه در حالت منفی بودن 1-2 درجه تا 3 درجه میتونه که اونها از همین خنکی آسیب ببینند یعنی حاصل نوکی اونها پس شد که تماما حاصل دیده نشود. البته برای پیشگیری نمودن خنکی از مثال درختانی که در حالت افزایش هستند علاکه بیدار شده هستند به خاطر نگاه داشتن گلی اونها که آسیب نبیند از همین خنکی ها حتما یک چند چاره ها یک چند تدبیرهای هستند که پیشگیری کردن برای همین آسیب ندیدن از گلی اونها از خنکی ها. یعنی اصلا چاره‌بینی هایی هستند که در بعضی دولت ها با حالت پوشیدن آب یعنی حرارت رو آهسته بلند میکنه یعنی 1-2 درجه بسنده است که ما فرض کنیم اگر حرارت منفی 3 درجه باشد در این حالت میتونه که درختان آسیب ببینند. وقتی که در حالت پوشیدن آب یا که آبانی جریان تیز یا که دود اندازی حرارت تا 1-2 درجه پس بلند می شود یعنی اگر منفی 3 درجه باشد میتواند حرارت 0 شود. در حالت 0 بودن یعنی درختان از گلشون آسیب یا که مخچه ورم کردن اونها از سرما آسیب نمیبینند. به همین خاطر در بعضی منطقه ها یا که در منطقه های ما هم باشد در وقتی که حرارت فرض کنیم منفی میشود یعنی دود اندازی بر راه مانده می شود یعنی اینکه آبمانی بر راه مانده بشه یعنی جریان تیزی آب یعنی حرارت رو تا 1 درجه بلند میکنه 1-2 درجه این 1-2 درجه بسنده است که ما میتونیم حرارت رو نگاه داریم. یعنی دود اندازی معرفتش در اون است که وقتی که دود با مانند تومان در گرد اطراف درخت میستد یعنی ما هوای خنک نسبتا کمتر تاثیر میکند به همین درختان یا که با مخچه باشد با گل باشد کمتر تاثیر میکند. به همین خاطر در درختان میوه دهنده خصوصا در بعضا گرم خانه ها باشد در لیمو خانه ها باشد همین دود اندازی بر راه می شود در حالتی که حرارت هوا منفی شود حرارت هوا باشد همین دود اندازی بر راه مانده می شود.